Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори 9 километр қарор дорем. Ба шумо нархномаҳои термикс, умывальник, унитаз, ванна, смеситель, тумбочка барои кухни, оина барои кухни, майдачидаҳои сантехникӣ ва насосҳоро гап мезанем. Видеоро то охирша тамоша кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавед я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархномаҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. Гузаред, тамоша кунед. Агар ай канал наёфтед, ба комментарий нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боше якта лайк, дӯстони азиз. Рафтем. 50 литра, 80 литра, 100 литра, 100 литра. Ёш? 100 литра. Нархаш? 1600. 80 литраш 1300. Ана 80 литро инаи Ӯзбекистони ҳастанд ё ай 900 сом боло. Ростакиш ҳам ҳастай, бакавош ҳам ҳастай. Инош бараки мистанд. Ана бу 50 литра ҳастай, 30 литра ҳастай. 50 литрош чӣ хела? 50 литро 750 сом боло. 30 литра? 30 литро 650 сом, 750 сом, чанд ҳам. Ана у плоскиош ҳам ҳаст. Ана инош плоский. Плоский? Нархои? И 2200 сом. Электрониай, 80 литрай. Узо дорам асад, вақте ягон заминкарӣ мешавам, мепартоям. Ана ванномон ҳастай, вибр камтараю, меорем насиб боша ҳамаша. Чӣ хел чанд размерош қати фарқ мекунад нархош, ма фикрам? Размериш барош ҳамаш 70, баландиёш 1,20 сар мешавад то 1,80 ҳастай. 1,20 мисол? 1,20, 1,30, 1,40, 1,50. Нархои ё? Ё ҳами 700-800 сом боло. Ӯзбекӣ ҳастай, баъд российский ҳастай, ё оҳаниам. Бо чугуниёш ҳастай 1800 сом сар мешавад. Ана раквиниҳо ҳастанд. Чоркунҷои на 400 сом, наиш 550 сом, науш 450 сом. Ана 600 сом. Аҷа бо круглиёш ҳастай. И круглиё майдош 250, калонош 300, 350. Ҳар хел. Онҷа 400 сомаш ҳастай. Ҳам хел меравад, то 650 сомаш ҳаст. 650 сом? Мунтазомонам ҳастанд. Мунтазо ами ана ӯзбекиҳо ҳастанд 450 сом, бо 550, 600, 650 то 1800 сомаш ҳаст. Чашагинорам ҳаст. Ё бесифонам, бо сифондоршам ҳастай. И калонай, калонай. 400 сомай. Анаёш 180 сом, 200 сом, 220 сом, анаёш ҳаста 300 сом. Фирмаи Марворида Эронан ё. Ана фирмаи Азарам ҳастай. Ишам Эронан. Анаёш ҳавлида мешавад. И чанда? И 130 сом. Ана и тумушҳорам ҳастанд. Размери 50, 53, 80, 60, ҳама размер 60. Ё комплект 280 сом сар мешавад. 280 сом, 400 сом, 430 сом, 450 сом, ано калонтаракаш бо қиматтара. Ба мойка адениам ҳастай. Адена тоқа ҳастай. Ё ами 800-900 сом боло то 2750 сом ҳастай. Анами ҳама сифати хуб шай 2750 сом шай. Анануш 1950 сом навеш. Бале. Бо ҳамаш арзон мешавад нархи. Ана ё акам. Смисло ваннада ами 120 сомон сар мешавад. Баландо стойко во 300 сомаш ҳаст, 400 сома, 450 сома, 500 сома. Ана сиёш 500 сом шавад. Ана зарду 600 сом. Ё барои пасдашӯӣ мойкада. Ами ои гарм хунук ҳам астаю, ои хунуки холӣ ҳам астаю. Ами 70-80 сум сар мешавад то 300 сумаш аст. Не баланду сахта кушам аст. Бана у раковинаод аст. Бо раковинада. Ва ами 70-80 сар мешавад. То 300 сумаш ҳам аст. Ина, намуду аст. Ана ё шандай шурӯъ шудаги? Ё 180 сум. 180 сум. Ана сиё 200 сум. Як бо вобастаи филмаш да фарқ мекунад. Технический чизом ҳаст, короче, мақсад, ҳа? А, запчастҳои сантехника ҳамаш ҳаст. Трубаву каҷакошу ҳамаш ҳаст дар масад. Чизе ки дар ин сантехникӣ меравад, ҳамаша дорем. Инҷа бо чанд магазин да масад. Ака, ман оз термиксҳо иҷода як чанд литра майдоншон? 10 литра, 15 литра, 30 литра. Аҳа, нархҳои? 550, 650, 750. Баъд люстроам ҳам ҳастанд. Люстро кухни да, коридор да, инаи глобусо. Ана майдошам ҳаст. Ана сетага, панҷтага. Чанд сар мешавад нархҳош мисол? Люстромон ами 40-50 сомон сар мешавад то 1000 сомон ҳаст. Ҳозираш нарх. Инош ҳаста мисол 250 сомон, ана 350 сомон, сетагаш, панҷтагаш 450 сомон. Ана классикорам ҳастанд 350, 450, 550. Ана хеле стилош чи? Ино и якум дуюм саф ва яку ана ва ё майдаш 450, калонаш 650. А ино 400 сом сар мешавад. 400, 500, 600. Калон аст, майда аст. Иномон ами 80 сомон сар мешавад. 80 сом ҳастай, 100, 120 меравад то 480 сомаш ҳастай. Ана поставкадоро 150, 170, 200. Бояд электрониш ҳам ҳастай. Ана электрония. Ай оз ҷаян ҳам бо дорем. Вариантҳо бисёранд. Ана ҳам электронӣ ҳастанд, ҳам простой аст. Ракетҳо хеле вобастаи киловаттш фарқ мекунад, вобастаи обмоткаш медора, алюмин дора. Ами 550, 600 сар мешавад то 5-6 ҳазор сомон аст. Мисол ами Ореол. Яъне медния. И 1,8 киловатт. Баландӣ 80 метр об мекашад. Нархҳошон ҳар хеланд, 700, 800. Хусусан ки вобастаи киловаттш фарқ мекунад. Ино ай качайка об мекашанд, майдаш ҳам аслан майдош 0,75 аст. 0,75 400, 450, 500 сомонай. Айна ё 1,1 киловатташа, и калонша. И калонаш 750, 850. Метшам дорем, алюминшам дорем. Ана вариантҳо аз айдарини канал мекашад ко. Ана ё айдарини канал мекашад. Ина ами 250, 300 сум сар мешавад то 1000 сомонаш ҳаст. Инҷа вариант бисёр поплавок доршам аст, бе поплавокшам. Инҷа 15, 20, 25 бо размери 50 ҳаст. Ана коробка дар размери 50 аст. 50 чӣ хеле размери 50 нархаш? 1 киловатташ ҳам аст, 0,75 ҳам аст. 800 сум, 900 сум медиш. Ана ё барои чи? Ё вакуум асосан. Вакуум. Ами ё масалан системаи хона дар клиникаҳое ки хиҷ гирон мешавад, клиника махам ки мебаранд. Ё ам 450 сум боло. 450, 550, 600 ҳар хеле. Не рели калонаш ҳаст 900 сомон. Тамом. Ино дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳамон вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. Саломат бошед.